ассалому алайкум. Хунаи фурӯши имрӯзамон дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, дар ин ҷо ҳукумати Рӯдакӣ, прокуратура ва аз ин тараф бозор. Хунаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истихоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истихоматӣ ва подъезди бино. Албатта ки лифт кор мекунад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хунаи фурӯшӣ се хонага мебошад. Дар ин ҷо даромадгоҳи хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, якуму дуюм ҳуҷра ва ин бошад меҳмонхона. Сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Аз беғарзи якта телевизори меҳмонхона, ҳуҷҷатҳояш 100%, барқ, об доимӣ. Нархаш 680 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. Дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, маркази ноҳияи Рӯдакӣ. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.